раиси хадамоти амнияти Украина гуфт ки журналисти рус ва мунаққиди Кремлин Аркадий Бабченко зинда аст. Ин изҳорот як рӯз баъди он садо дод ки мақомоти Украина эълон карданд журналисти маъруф аз ҷониби марди мусаллаҳи ҳамлагаре дар хонааш дар шаҳри Киев кушта шуд. Аркадий Бабченко аз як суиқасд ҷон ба саломат бурд. Вай дар ин бора рӯзи 30 май дар як нишасти хабарии хадамоти амнияти Украина хабар дод. Дар нишасти хабарӣ Бабченко аз ҳамсар ва дигар наздиконаш узр пурсид ки дар бораи ширкаташ дар як амалиёти вижаи амнияти ба онҳо хабар надод. Вай гуфт ки дар бораи омодагӣ ба ин амалиёти вижа моҳи пеш хабардор шуд. Аз ин қабл пулис хабар дод ки дар макони куштори журналисти рус Аркадий Бабченко 3 ғилофи тири 9 мм тапончаи Макаров пайдо шуд. Дар пайи ин раиси пулиси миллии Украина Сергей Князев гуфт ки иҷрокунандаи ин куштор як қотили касбӣ буд ва худи ҷиноятро гурӯҳи нафарон таҳризӣ карданд. Гумонбари аслии таҳияи куштори журналист як шаҳрванди Украина буд. Исми ӯ бурда намешавад. Муовини раиси хадамоти амнияти Украина Василий Грисак гуфт ки барои куштор ба қотил $30,000 ваъда шудааст.